Free Boys Records. Салом алейкум акам, ай номи як одаме ки имрӯз худо додаиш тамоми молу мулка. Салом алейкум акам, ай номи як одаме соҳиби тиҷората ин соҳиби мошини кулба. Салом алейкум акам, ай номи як одаме ки имрӯз дили шизе хоҳаму ҳаё мекуна. Салом алейкум акам, ай номи як одаме бесоҳиб дар кӯча мондиш худо ӯра соҳибӣ кард. Ҳамуе додарат буд, фарзанди модарат буд, а як падар қатид буд, не ки пишти дарат буд. Хонаи гарм да ба дидан назарат наметофтак чӣ хеқинай да кӯчаи хунук ҷои хоб гуфтан умра бина кам ки як миҷа задан да медава. Бидон ризқи одам баъди мурданаш мерава. хона моли падар, падар хонаи охират. да сакародам фарух пурсид намонди я то охир. да алвидо бугум да гӯшиш не ки тира мегум руд. да алвидо акаи зиндам дидормон қиёмат. да ту биши хона гарм да ду додари ту кӯчат. да вақте нигоҳ мекарди хандаи фарзанди хушучата. ба ёдат намезад фарзанди хушрӯи мора гирьяш. бехонава дар мошин да хобат қатиё чаш. ба ёдат намезад худово марги қиёмат. рӯзе додарот пеши худо мекунанд шикоят. да ёдтаяму фарух, да ёдтаяму фарод. худам намебдам, бовар намекардам. гуфтам находи қа бераҳмӣ куна бародар ба бародар. чӯ ҳазрати юсуф да чоҳ партофтам бародарам. бадхабардори юсуф кишиду бародарош ки худованд қурондаи қиссара овард барои ки туву тувориёда бояд мебуда ибрат не ки афсӯс ки нашид битарса қиёмат. чӯ ҳазрати юсуф бародарам партофтам да чоҳ. чӯ юсуф худованда охир кардам сар боло.